Дӯцитони ноҳияи Файзобод марги Манораи Абдуфатто сокини 25-солаи ин ноҳияро пурра худкушӣ номида нисбат ба ин ҳодиса бо моддаи 109 Кодекси ҷиноятӣ яъне ба худкушӣ расонидан парванда боз кардааст. Ҳарчанд Дӯцитони гуфтааст ки Манораро ба худкушӣ расониданд, вале касеро дар робита ба ин айбдор накардааст. ҷасади ин зани ҷавон рӯзи 22 июни соли равон дар манзили зисташ бо 26 зарби корд пайдо шуда буд. Наздиконаш мегӯянд ӯ қасди худкушӣ надошт ва ӯро куштанд, вале мақомот мегӯянд ташхисҳо нишон додааст ки ӯ худкушӣ кардааст. Як мақоми Дӯцитонӣ дар ноҳияи Файзобод гуфт тасмими худкушӣ эълон кардани ҳодиса бар асоси натиҷаи ташхисҳо сурат гирифт. Ӯ гуфт ҳоло марги ин зан бар асоси қисми 1 моддаи 109 Кодекси ҷиноятӣ яъне ба худкушӣ расонидан тафтиш мешавад, вале нисбати касе парванда боз нашудааст. Танҳо нисбати ҳодиса парванда боз шудааст агар исбот шавад ки касе ӯро ба худкушӣ расонидааст, бар асоси ин модда ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ҳоло гумонбарон ҳастанд, вале нисбати ягон нафарашон айб эълон нашудааст, афзуд ӯ. Худкушӣ эълон шудани марги ин зан норӯзигии пайвандони ӯро ба бор овардааст. онҳо дар номае ки рӯзи 17 июл ба Дӯцитонии Кул ва Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон супурданд, хостори тафтиши одилонаи ҳодиса шуданд. Абдуфатто Мисоқов, падари Манора, мегӯяд боварнокарданист ки духтараш ба бадани худаш 26 корд зада бошад. ӯ аз он шикоят кард ки марги духтараш дуруст тафтиш намешавад. ин мард ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия буд, пас аз марги духтараш фавран ба Тоҷикистон баргашт ва талаб кард ки ҷасади ӯро аз нав ташхис кунанд. ду ташхис сабаби марги ӯро худкушӣ эълон кард. ба гуфтаи падар, осори зарбҳои корд бештар дар гулӯ ва достони духтараш дида мешуд ки ҳеҷ шабоҳате ба худкушӣ надоштанд. ҳодисаро Дӯцитонӣ ва шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод таҳқиқ доранд. мақомот то кунун расман ҳодисаро тавзеҳ надоданд ва нагуфтанд ки бар кадом асос 26 зарби кордро худкушӣ донистанд. Шаҳрбону модари Манора мегӯяд духтараш ҳеҷ гоҳ дар бораи худкушӣ ҳарф намезад. ҳодиса пас аз чанд рӯзе иттифоқ афтодааст ки ин занро аз хонаи шавҳараш ба манзили хурде дар маркази ноҳияи Файзобод мекӯчонанд. замони ҳодиса ду духтар ва як писари хурдсоли ӯ дар ошхонаи манзили зист буданд. ҳамсояҳо низ гуфтанд ки ҳеҷ садоеро нашуниданд, вале ҳамон рӯз чанд наздики шавҳари Манораро диданд ки вориди манзили ин зан шуданд. Манора соли 2015 ба як сокини ноҳия издивоҷ кардааст. аз ӯ 3 фарзанд мондааст ки калонаш 5 сола ва хурдиаш 6 моҳа мебошад. маъмулан ҳодисаҳои куштор ва худкушӣ дар заминаи муноқишаҳои хонаводагӣ дар Тоҷикистон зиёд рух медиҳанд. дар бештари маврид мақомот нафареро барои ба худкушӣ расонидан ба ҷавобгарӣ мекашанд. дар бархи ҳолати дигар нафареро ки худашро куштааст беморӣ равонӣ ном мебаранд.